Салом. Бародарони азиз, дар моҳи шарифи Рамазон аксия марҳамат кадоми хоҳишманде номерои зебо, номерои хушрӯ дошта бошад, марҳамат ба адреси мо Технический 19 дуюм ход 101 бутик. Марҳамат аз канали Самбои ТВ Екатеринбург бигин. Симкартҳо дар моҳи шарифи Рамазон бепул аст. Танҳо аз шумо як паспорт ва дар канали мо подписатсия кардан. Дар канали мо подписатсия кунед, рафта аз Таганский ряд Технический 19 дуюм ход симкартҳое ки ман ба шумо ҳозир нишон дода истодам бепул гиред. Марҳамат тамошо кунед давоми номероҳои зеборо. хоҳишманди номери зебо дошта бошед. Боз такрор мекунам, аз шумо танҳо як паспорт ҳамроҳи худ ки номро дар ному фамилияи шумо гузаронем ва дар канали Самбои ТВ Екатеринбург подписатсия кунед. Аз ин номерҳо кадомеш ки шумо хоҳишманден, марҳамат дар комментария нависед. Аз паго соати 8:00 аксия сар мешавад. муддати 3 рӯз. аз 3 рӯз зиёд агар номеро монанд, марҳамат шумо метавонед баъд аз 3 рӯзам омада номероро гиред. танҳо дар канали мо даромада подписатсия кунед. дар поёни комментария нависед ки кадом аз ин номерҳо ба шумо маъқул аст. аз канали Самбои ТВ Екатеринбург дар моҳи шарифи Рамазон барои ҳамаи подписчикҳо, ҳамаи мухлисо, ҳамаи тамошобинони канали YouTube. марҳамат бародарони азиз, ин номерҳои зебо пешкаши шумо кардагиам бепул ройгон. танҳо як подписатсия кунед, омада номерҳоро дар номи худатон гирен бо паспорт. баъд гуфтаниям бародарони азиз, ҳамаи шуморо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки дигар ягон симкартаро шумо бепаспорт нахаред. давр гузашт рафт. кадоме ки бепаспорт симкарта мехара, албатта симкартаҳо маҳкам карда мешавад. номерҳои зеборо албатта ҳама хоҳиш дорад ки дар ному фамилияи худашро гузаронем. марҳамат имконияти васеъ барои шумо дар моҳи шарифи Рамазон ва иди моҳи шарифи Рамазон. симкартаҳо аз тарафи канали Самбои ТВ Екатеринбург барои шумо бепул аст. бародарони азиз, фаромӯш накунед ки аксия танҳо барои нафароне аст ки дар канали Самбои ТВ Екатеринбург подписатсия мекунанд. марҳамат бародарон, кадоме ки дар канали мо даромадем, подписатсия кардем. аз Таганский ряд шаҳри Екатеринбург Технический 19 дуюм ход, марҳамат даромада 101 бутик. вақте ки ба шумо номер яке аз инҳо маъқул аст, ҳамроҳи паспорт биёед ва гӯед ки мо подписчики канали Самбои ТВ Екатеринбургем. марҳамат ҳамин номро дар комментария нависем. марҳамат омада гирем. кадом номере ки ба шумо маъқул аст, бародарони азиз, дар комментария нависед. пагоҳ аз соати 8 аксия сар мешавад. нафароне ки дар дигар шаҳранд метавонанд ки ягон рафиқо дӯстошона роӣ кунанд, аз Екатеринбург бошанд, марҳамат роӣ кунанд, бо паспорташон харид кунанд. ин номеро номер ройгон аст. мо албатта бепул номеро метиҳем. вақте ки Самбои ТВ Екатеринбург гуфтанд аз канали YouTube, мо ин номероро бепул ройгон метиҳем барои нафароне ки дар канали мо подписатсия карданд. бародарони шумо метавонанд ки номерҳоро харида ба дигар шаҳр бифиристонанд. ин номерои мо дар тамоми Россия кор мекунад. занг заданаш 1200 минут тамоми Россия дар ҳамаи тарифҳо бепул аст ва безлимитни интернет дора. безлимитни интернет 10 гигабайт 20 гигабайт
безлимитни. Тамоман интернеташ без ограничений аст. шумо фаҳмед ки безлимит безлимит чӣ хеле ки медонем беохир аст. ана ин дар даруни ин симкартаҳои зебо боз тарифи безлимит ҳаст. 1200 минут тамоми Россия гап мезанед. Тоҷикистон 3 рубл дар Билайн. бародарони азиз, агар яке аз ин номерҳо ба шумо маъқул шуда бошад, марҳамат номероро ман дар поён номерои худам мемонам, адресам менависам. пагоҳ соати 8 марҳамат сар мешавад. ягон кас наметавонад ки ин номероро пешакӣ зайнид кунад. касе пеш омад, хуш омад. ҳамагӣ 150 номер ҳозир аксияда. марҳамат аз ин 150 номер кадом номере ки ба шумо маъқул аст интихоб кунед, дар комментария нависед. марҳамат пагоҳ саҳар омада ройгон гиред. беплай бародарони азиз, марҳамат нафароне ки дар канали Самбой ТВ Екатеринбург подписатся мекунанд, ҳамаи номерҳо бепул аст, омада гиред. омада гирен номерои зебо. бародарони азиз, ин ҳамаи он номерое ҳастанд ки мо дар аксия гузоштем, ба хотири моҳи шарифи рамазон бепул кардем, ба хотире ки бародарон дар моҳи шарифи рамазон, дар охири моҳи шарифи рамазон, дар даҳаи моҳи рамазон ки дар омада истодааст ба наздикӣ ва ид дар пеш аст, номерҳои зеборо бепул гиранд. аз тарафи мо барои шумо марҳамат. агар не ин номеро дар худи компания 600 рубл меистад, 600 то 1500 рубл меистад. бародарони азиз, ҳар як ин номеро ана худи номеро қимат ҳастанд. бародарони азиз, ин номеро бениҳоят номерои зебо ҳастанд. ба ҳамин хотир 90 30 83 97 97 марҳамат омада гирен, бепул ройгон. 81 98 98 82 98 98 84 98 98 номерҳои зеборо аз даст надиҳем. бародарони азиз, ташаккури зиёд барои тамошо карданатон. ман будам Парвиз аз канали Самбой ТВ Екатеринбург.